салому алайкум бародарони азиз, кадоме медроя тамошо мекунад. Илтимос гапҳои безеб нанависе. Эфири мо эфир барои конкурс, оиди конкурс. Кадоме желани конкурс дора, пожалуйста. салому алайкум бародарони азиз, ҳама каса сӯзакин, тинҷакин, хубакин. эфири мо бародаро барои конкурс, оиди конкурс гуфтем камтар чақчақ кунем. Ягон савол ҷавоб боша, хай нависен. Фирӯзҷон салому алайкум ака. Ва алайкум салом. бо чӣ гапа? Олга, ҳичи гап несте. Дилшод салом ака. Ва алайкум салом. Хеле Дилшод салому алайкум. призо бародар 5 та мошина 136 таига приза конвертои пулиан. баъд дарши телефонай. салом Иброҳим. Ва алайкум салом. алайкум салом. Иброҳим чӣ хеле бинамсози конкурс куҷо мешавад? Конкурс бародар дар Екатеринбург мешавад, дар Свердлов. дар конкурс метавонӣ ки биёи иштирок кунӣ. кадоме жиланиш боша, билетҳоро насиб мо фурӯшем, тамом кунем. бародаро лайкҳоро мезанем, я лайкҳоро мезанем, иштияги бад мешавад. салому алайкум. бародаро чикор кунем? ту при конкурс кун шида. салому алайкум ака. сади ҳаҷи ай куҷо бошӣ? салому алайкум. билета бародаро легидеса як қариб 100 таша фурӯхтагем, 100 билет фурӯхтагем. билетоли бисёрай, билет 2900 таи дига мондагиай. чанд билет монда? призон да ина бародаро як бор гӯш кунед. я Порш Кайенай соли барош 2007, я таи дига Nissan Almera 2008, я таи дига Mazda 6 соли барош 2008, я та Opel Astra. панҷи мошина кадоме ки бозӣ кунад вибират мекунам. панҷи мошина ё Kia Rio меонем бародаро, ё ки Hyundai Solaris, ё ягон Toyota Corolla. обши 3000 дуна билетай бародар. табза ҳоҷӣ гап не. салому алайкум. финал ҳам билетҳо хатияб 2500 бурава. рӯзи бозиро аниқ мекунем иншолло. лайкҳоро занем. братан, лайкҳоро бизане, кадме бизана лайкҳоро, кадме навдумадаги. лайкҳоро занем. ҳора ҷамъ кунем. гап нест Абдураҳмон. гап нест Абдураҳмон. хай братану конкурс ҳарума якира ҳама медона ба фикрам. не толка ман ҳама медона конкурс ҳарума. кадоме дар Шри-Ланка боша хай иштирок мекуна, кадоме дар Шри-Ланка набоша иштирок намекуна. чо кунем? жилани мардумай. дар конкурс 136 та приза ки 5 таи машинаи конкретни. хай одами мошиншинос мешиносад.
ҳоҷат ба таъриф кунӣ несте ки мошинеро таъриф кунӣ. ина бо ҳам ягон камбағал мезана соҳиби як мошин мешава. 3000 одам пул ҷамъ мекуна, як камбағал мезанаш, мошина мегира мегарда. раднои худмон мошин дорем, худмон як 7-8 мошин дорем. Мошин бисёр дорем раднои ҷон. хай ба дуюм сеюм бозиҷоро насиб карда боша, агарам хеле нормални брава мегирем мошин, чӣ ба намегирем. бародарон навдурмадагиам лайка бизанед. Якум рӯза даҷа эфир кардестем. Бисёр шаколи ҳар гапҳои безеб мезанад, хай чикор мекунед одам якум ҳам хела. бинависе ягон чи хай ягон оиди конкурс ягон чи боша, хай ягон ҷавоб то бутим бародаро. лайкора бизан, як ҳам билет ҳам нагирен. Ага билет чанд сумай? Билет бародар 1,5 3000 дона билетай, 5 та мошинай, 136 та дига призай. Дар бозии любой одам метавона биёя иштирок кунад, кадоме бовар намекунад, боварӣ надошта боша. Агар любой кас метавона биёя бозида иштирок кунад. хоб билет дорӣ надорӣ. гап нестай брат, охи хай мехаридагиш бисёре братан. Кадомеш хари, хай маҷбурӣ нестай радной, кадоме бихара бихара, нахара ҳечи. билет мегирам. раднои номеро онҷа дар видео ҳастан, номеро навистагиян радной ҷон. Агар занг заданӣ бошӣ баъда эфир занг бизан, чақчақ мекунем. радной охи занг мезанӣ эфир мечаспа, ози дар кор неста, ози чӣ занг мезанӣ радной ҷон. мошино чанд? мошино Porsche Cayenne, Nissan Almera, Classic, Mazda 6, Opel Astra, я тай дига ё Toyota Corolla мемонем, ё ки Hyundai Solaris, ё Kia Rio. Ҳамин се мошин ҳаста, якташа вибират кунан, ҳамин билета фурӯшем, ҳам билет харидагиё короче вибират кунан, кадомеша ки мехоҳад ҳамуша мемонем. гап нестай, баъди эфир занг бизан, хай чақчақ мекунем. канали худмо гапа росташ, ҳамин кадом мурғи жалброӣ кардагияй, маҳкамаш кардагиян, эфирша маҳкам кардагиян, ин хеле видео партофта мешавад. хай якай ҳуҷира қатиш чақчақ кунем, пурсидем чӣ билет. радноиҷон чӣ конкурс дар куҷо мешавад? Конкурс братан дар ҳамин Екатеринбург мешавад. Конкурс дар ҳамин Екатеринбург мешавад, дар Свердлов. радноиҳо кадоме лайка назадааст, илтимос ҳамун лайка бизанед, як лайк бихеза, бо дигарон ҳам бидроянд тамошо кунанд. ақаллан билетатона 1000 рубли чӣ монед? рост мегӯ братан, барои 1000 рублира мо немонем ки призои мо бисёри бадан, призо ганда бисёри бадан, слишком призки бисёре нашид. насиб карда боша ин бозӣ агар конкретно бигзара, ба ҳамин қариби як моҳ ним моҳа бигзара, иншоалло призоро нигаҳ мекунем, расчёт мекунем, билеторо ҳамин 1000 рубл мекунем, 800 рубл мекунем. соати чанд? соат брат дар ҷои мо ин ҳози
O'zi ящиком soat 8:32 шидаги родной-ҷон. Общий чанд билет дорӣ? Братан, общий 3000 дуна билет дорам. 3000 дуна билет дорам родной. Ай 3000 дуна билет почти як 70-80 таша фурӯхтагием. Чӣ ба родной канали я таҷик маъқул нест. Брат охи родной акам биё мошина мара бахар. Родной охи мегӯм ку мошини бисёри бад дорем. Мошин ба дараҷаи олиш бисёр авздани мамед. Родноям лайка бизане я бихеза камтарак якм рӯза камтарак хеле гапзанӣ валнават сака дестем. Хади бачаҳо бисёрш гуфтем эфир мекунем, бисёрш моро мефаҳма, намефаҳма. Бисёрш гапҳои безеб менависа, ҳарчӣ менависа баъд Носира мешинаси? Носира мумкин ки бишносмеш, хел бинамош гапа ростш. Беги лайка Призо гапзан. Призо родноиҷон 5 та мошина, ята Porsche Cayenne, ята Nissan Almera, ята дига Mazda 6, ята Opel Astra ҳай. 5 мошинам вибират кунам, бигем халқ вибират кунам, подписчикҳо вибират кунам. 5 мошин ята Hyundai Solaris мемонем, ята дига Kia Rio, ята Toyota Corolla. Ҳамин се мошин як таша вибират кунам. Кадомеша ки вибират кунан, ҳамуша мемонем родноё. 13 лайка гир дӯстам. Гап нест родноё, боши зинда бошем. Не туғра канали беҳтарин бахто канали зура чӣ баъз ями братаноям мезанан лайк шапак мекунан, баъд мебине ки чӣ хел одам медроя. Ҳамаш братано зависи дар шумо. Ами лайка чанде бизане оз ютуб ам хеле қонун баровардагия ки ам эфира видеоя любой чӣ кади лайкш бисёр шава падилитсаш мекунад автоматически. Ами лайка назанен агар шумо бародаро дига ҳичӣ намешавад. Гелек мон 5 мошина охир родноиҷон. Гелика мемоне ки баъд туғрӣ намегира. Гелик минимум як 4-5 миллион ай. 4-5 миллион ай маҷбур мешавад ки баъд билета 1500 не билета як 4000 моне, 3-4000 моне билета. Да. Мона конкурс. Гап нест ай сармон мемона конкурс. Гап нест ай раҳмат. Бародаро кадоме дар маъқул неста илтимосам хеле гапҳо дар кор нестан. Хай ҳамҷа навистагия болои видео да меброя сурати конкурса кадоме жилани дошта боша бидроя. Хай кадоме дастгирӣ кна, кадоме дастгирӣ намекна, хай дар кор нестам хеле гапҳои безеб. Гапа ростш. Я 136 та призай бародаро 40 та конверти 5000 рубла, 20 та дига конверти 10000 рубла, 30 дона конверти 3000 рубла, 10 дона конверти 15000 рубла, 20 та телефон, 20 та телефон, 10 та ноутбук, 1 та супер приз кадме бибра, 1 супер призай 100,000 рубл. бо кадоме ай ҳама бисёр билет мехара 50000 рубл мебарад. Кадоме билети бисёр мехара 50000 рубл. Бародарон навдирмадагиё я лайк шапак не. Я Hyundai дорум мегириш. Бародар охи хай мегӯм ку мошино бисёран родноё. Родноё телефонот Samsung A10 ҳай
20 ё Samsung A10 мешавад ё ки Redmi 8 ё 10 та Redmi 8 мемонем ё 20 та Samsung A10. ҳамин детаяташа мемонем. бародарон авдурмадагиам лайка шапалоқшап кунед, дигари бад мешавад, дигар хеле бада. Хай чақчақ кунем. Оиди конкурс кадоме савол мавол дошта бошад бинависад. Кадоме бо жиланкаш бошад меояд бозида иштирок мекунад. мо ҷора мегирем, например 10 одамай, 20 одамай, 30 одамай, чанд одаме жиланиш бошад, меояд бозида иштирок мекунад, бозиро ай пешаш мебинада барои бовар кардани бозӣ. Ки ҳами ягон хеле ҷои мухл пухл, ягон ҷои чизаш неста. як қариб 100 нафар дурмаду, хеле лайк 21 та вақто хеле мегӯй лайк мегӯй пул места. ҷавоб де Николай. чанд мошин дорӣ? 5 та мошина радной, 5 мошина. Porsche Cayenne, Nissan Almera, Mazda 6, Opel Astra. 5 мошина халқи бирад мекунад. Hyundai Solaris, Kia Rio, Toyota Corolla. ҳамин се мошин як ташави бирад мекунем барои 5 мошина. охи хай бародаро, хай гапа ростиш канале худум неста, наинформ подписчикой брата чӣ кунем. Ман гуфтам ку кадомеда ки маъқул неста, ҳамун коверда маълумай суратда ҳаста. ҳамин суратда ковер бурмад, конкурс бурмад, маъқулат неста бародар, надро тамошо накӯ. На мора хафа кӯ, на хита хафа кӯ. Чӣ дар кораям хеле. Ози ҳамин як гапи ҳақората менависӣ, як чӣ мекунӣ, ягон кас 100 рубл зиёдтӣ наметиҳа, ягон кас раҳматам намегӯяд. Агар уха басавод бошӣ, мегӯӣ ки конкурс ихелай ухелай, надро тамошош накӯ. Как будто ту ҳичира намедонӣ. Билет чанд пулай? Билет 1500 брат. Билет 1500, 3000 тона билет дорем. Навдурмадагио бародаро, кадоме жиланиш боша, лайкам мезана, беҳад хуби хуб мешава. Фирӯзҷон гап нест. Ответи. Бародар, чӣ ответити? Шаҳбоз чизе нависем. Дасарат мона конкурс. Гап нест Шаҳбозҷон, гап нест, барои гапҳои хубот беҳтарин. жиланит набоша, хай тамошо накун радноиҷон, хай дар кор нестаям хеле гапо чита. бозӣ братанҷон, бозӣ дар Екатеринбург мегзара, бозӣ дар инамиҷа мегзара, дар Екатеринбург. дар кор боша братанҷон, агар уха хеле бовар надошта боше нашод бозӣ ки хеле бозӣ ҳар хелай хеле фокс мокси хеле дора, метавонӣ ки биёи бозида иштирок кунӣ. ба шарте ки жиланит боша. бародарон навдурмадагиам лайкаям мезанем, шапалоқшап мекунем, лайк мехезад, беҳтарин хуби хуб мешавад. призои мошиниян охи призо. гап нест охи радной, чанд та билете мегире намегире. Ман гуфтам кадоме ки билети бисёр мегира 50000 рубл мебарад.
50,000 рубла мебари, бо плюси билетот бо ҳамун дрони чида бозӣ мекунанд. Яке мезани ягон та мошин мезани, мезани ягон телефон, мезани ягон компютер, мезани суперприза бириди 100,000 рубла. Чи салом айноён бачаҳои Екатеринбург. Ва алейкум салом, гап несте брат. Зинда боши Ахмед, салом. Чӣ гапа? Радноиҷон конкурс навдирмадаг боши лайка бизани, агар жиланкату боша бародаро. Хай гап росте, меганем подписчикои худат набошанд, қатишу гапзанӣ қин мешава. Канали худмон ҳамқа ки, к сожалению, канали мо як жалоб дора, эфирша маҳкам кардагим. Яъне канали худмонам соза, жалоб дора, безебай. Хай канали братам ҳаминҷо хай гуфтемш ки хай мо ҳам хеле конкурс дорем. Барои бовар кунанд, хай на бачаҳо любое время метавонанд ки занг бизананд, номерои мо ҳамҷа навистагиа, ҳамун видеомда ҳамашта навистагиа. метавонанд ки занг бизанед, пурсед нашод билето, нашод призо, нашод мошино, любой чи, нашод любой чи пурсед. бинависед радноём, лайка бизанед, лайк бихеза, 100 200 шава, хеле гӯш я барбар одам биҷунба. лайк да ягон та шумо бародаро ягон кас пул намегирам. Лайка я шаполоқ шаб кунед, беҳтарини беҳтар меша. Салому алейкум призо чанта ҳай? Ва алейкум салом хариб тв. Призо 136 та приза. 136 та приз, 5-таш мошинай. Мошинои Porsche Cayenne, Nissan Almera, Mazda 6, Opel Astra. Ин панҷи мошина вибират кунед. панҷи мошина ҳамҷа ман видео кардагим ки вибират кунед. Ҳамин се мошин любойша вибират кунед, якташа мемонем. Чанд приз, чанд билет, чанд сума? Билет 1500, 3000 дона билет дорем. Братано бизанед 100,000 лайкш кунед, 23000 чия? Бизанед 100,000 лайк кунед, гӯш я барбар одам биҷунба. Салом биги лайка. Ва алейкум салом. Пашка зинда боши, саломат боши. бозӣ дар куҷо мешава? Бозӣ радноё дар Екатеринбург мешава. Бозӣ дар Екатеринбург мешава. Любой одам метавонад, то ограничени то 10-20 нафара, любой кас метавонад биёяд бозира хеле айпеш тамошо кунад. плюси эфирш дар ҳамин канал мешава. Эфир прямой трансляция тамошо мекунед, бо канали худам ҳуй шава, дар канали худам мекунам эфир, дар ҳар ди канало эфир мешава. Кадом канал да чи кадом вигрш дар ин ҳамин канал мешава радной, дар ин ҳамин каналам прямой трансляция мекунем, канали худам да мекунем. билет чанд сума яка? билет бародар 1500 рубла. Билет 1500 рубла, 3000 дона билет дорем. ҳозир почти где-то як 70-80 таша фурӯхтагим. точно намедонам, билетҳоро ҳарҷо гирифтестан одамо. шукронасозӣ. бародаро акамун лайкҳоро бизанед, шапалоқ шаб кунед, гӯшия барбар одам биҷунба, беҳтарин мешава. бизанед як 100 таш кунед, беҳтарин мешава. гапа рост, як 200 одам зиёд дурмаде, не ки лайк камай. навдурмадагиҳо ҳамада салому алейкум. лайка фуромӯш накунед, лайка бизанед. кадом агар возможност дошта боша, жилани конкурс дошта боша, лайка бизанед илтимос. бозӣ радноё ҳамин билетҳоро фурӯшем. ҳамин билета як 2600 таша фурӯшем, 2600 2700 таша фурӯшем. рӯзи бозиро аниқ мекунем. бозӣ дар Екатеринбург мегзарад. призо 136 та приза, 136 та приз, 5таш мошина. Porsche Cayenne, Nissan Almera, Mazda 6, баъд якта Opel Astra,
як 5 мошинмон бародаро вибират мекунем хитон 5 мошина хундаи Solaris, Kia Rio ё Toyota Corolla. Ами се мошин як мошиншам мемонем. Кадомеша ки шумо вибират кунед. И вибирати шумоам зависит ами комментария мекунам. Ҳамчун менависем комментарияда ки например Kia Rio, Porsche Cayenne ё хундаи Solaris любойша вибират кунед. Ами се мошин мемонем насиб када боша. Призоам призои хубанд. 40 дона конверти 50,000 рубла. 40 нафар соҳиби 50,000 рубли мешавад. 20 нафар соҳиби 10,000 рубла мешавад. 30 нафар соҳиби 3000 рубла мешавад. 10 нафар дига соҳиби 15000 рубла. 20 таи дига телефонай, 10 та ноутбукай бародаро, 1 та суперприз 100,000 рубла. Ин суперприза кадоме мезана кайф мекунад, рост мепара меравад Тоҷикистон, агар сақираи камбағал боша, ранги ма. Бо кадоме ҳама билети бисёр мехара 50,000 рубл мебара. Ман худам Екатеринбургам, Парвиза салом бугу. Гап нестай саломаш мекунам ҳоҷи конкурс. Не бародар, и конкурси ҳоҷи нестай, конкурси май, просто канали ма эфираш маҳкамай бародарҷон. Бароям хара дар ҳамин канал эфир кардестем ки хай бо ягон одаме ки намешиносам мора, хай канал медроям мебинам, хай кадоме жилани дошта боша билет мехара, жилани надошта боша и маҷбурӣ нестай абсолютно. Кадоме жилани дошта боша билет мехара. бародаро кадоме ки жилани дора ҳамун лайка бизане я садш кунем бахто беҳтарин мешавад. гап нестай бародар, бу форат пулша метимад, бу форат бозорш мебарем, бозорда чанс менархш кан ҳам қашан метимад. гап нестай брат, пулай мошинай фарқ надорад. кадомеш ки жиланит боша братан. нафаҳмидм Фахриддин ай кияй конкурс дар канали Саид Теҷи рафта истааст бародаро. унҷода камтарак эфир аки маҳкама, эфири мо маҳкамай. бароям қара дар канали бародармон мегем ҳамин суҳбат кунем оиди конкурс, бачаҳо бубинанд, хеле наган ки дар канал партофтан билетора мефурӯшанд кидад медад, хеле фикр накунад ягон кас, хеле чиста дар ин канал видео мекунем ки бинанд ки хеле реалния ҳамаш, ягон ҷои фанду фребш нестай. бародар озима хонада, хонада 6 та минам, хонада 6 та гуфтем я эфир кунем, чахчах кунем, бародаро як метроям, ягон савол дошта бошанд, савол метиён, гап мезанем. фаромӯш намекунем, кадоме билети бисёр мехарад 50,000 рубл. Porsche Cayenne, Nissan Almera, Mazda 6. Mazda 6 не ки ба дараҷаи олиш мошинчаи фасон айда. Чи фурхат ҳо бародар, бозӣ дар Екатеринбург мешавад бародарҷон. Бозии абсолютно дар Екатеринбургш мекунем, дар ягон ҷош намекунем, хеле Тоҷикистон дигар шаҳр менем, чиста бозӣ дар Екатеринбург мешавад. якум бозия гуфтем ами бигзаронемаш чӣ хел мегзара, бачаҳако чӣ хеланд, яке кадоме жилани дошта боша хай яке билет мегира, жилани надоштагиша маҷбур намекунем. радноё кадоме нав омадагия лайка мезанем бародаро, лайка мезанем, беҳтарин мешавад. бародар нами ҳоҷирати бовар кунед, ман бигем хел ман ҳамсояи ҳоҷиам, хеле где-то разница як 5-6 падез мекунад хонаи мо хонаи ҳоҷӣ. ман ҳоҷира ҳар рӯз мебинам, ҳар рӯз ба пеши ман мегзара, хатиш чақчақ мекунад. чанда бухари билет 50,000. бародар ман 50,000 наметавонем, кадоме ки билети бисёр мехара, ҳамун билетора мо ҳамаша мебинем,
номи кадоме, например, билети бисёра, ҳамура 50,000, ҳамун рӯзи бозӣ хеле видео мекунем, полни ачод учод метиҳем, ки например фалонӣ гирифтаи 50 билет, фалонӣ гирифтаи 55, иш гирифтаи 60. кадоме билети бисёр гирифтагӣ боша, ҳамун 50,000 рубл мебарад. плюси 50 билет ё 60 билет мегирӣ, бо дар конкурс хеле возможност ҳастае, ки 3-4 приз бизанӣ. возможности 3-4 приз заданат ҳастае. ҳамин билет чанде бисёр боша, хеле типа уверенӣ, да. приз ҳамаша чи о бародар, приз мриз ҳама чиз ҳамиҷа мешава, бозӣ мозӣ ҳама чи ҳамиҷа дар Екатеринбургай. оҷира айноми окай коля салом расонед. гап нестай бародар, саломи тира мерасонем. ҳоҷиам худашоли ба фикрам, ки кор даҳай, ай кор бирояд, хай медрояд бо эфир дая тамошо мекуна, ҳамара тамошо мекуна, бачаҳакора ку нигаҳ мекуна, аудиторияша нигаҳ мекуна, ку хеле чӣ мегӯянд, чӣ монени доранд. барои ҳамин қара бародаро гапҳои безеб нанависем, мардакам нигаҳ мекуна. хай морам гап ҳаростиш каналмон ҳами жалоб задагия жалоб дора, мумкин ки ягон як моҳ баъд дуй шава канали мо. барои ҳамин қара канали ҳамин бародар да эфирора мекунем, насиб карда боша ҳамин каналда конкурса мегузаронем. конкурса ба сари буланд мегӯем, конкурса бигузаронем, бачаҳо бинанд, як хел душмано бубинанд, гӯшош буҷунба, буга ки ҳамин Екатеринбург да ҳам ҳаста ҳамин хеле конкурс бародаро мегузаронанд, чиста тоза. любой шаҳр медрои, ҳамин як гап занам хафа нашавед, ҳамин чиста ҳамин шаҳри сист мегирем, ҳамин Екатеринбург, Питер, Москва медрои, хеле ҳар 10-15 блогери конкурс кардест. ҳамин Екатеринбург да як кас ду кас мешава, ана дига сар мешава. конкурси шумо дуруғай, ихелай ухелай, бародар ҳамин билетҳо тамом шаванд, жиланит боша, кадоме бовар намекунад, биёя конкурсда бишина, тамошо куна, инам хеле айпеш тамошо куна, бибина ки конкурс чӣ хел мегзарад. кай бози сар мешавад бародарҷон, ҳамин билета мо фурӯшем, билета хатия биёяд 2500 2600 билета фурӯшем. рӯзи бозиро аниқ муайян мекунем, мегӯем ки як ҳафта баъд, 20 рӯз баъд, як моҳ баъд конкурси мо сар мешавад бародар. рӯзи бозиро мегӯем, тамом рӯзи бозида любой кас метавонад биёяд иштирок кунад. нада Екатеринбург ака ба пеш. гап нестай фурқат, гап нестай, зинда боши ака. аммо лайка бизанед бародарои нав омадагӣ кардем, илтимос агар возможност боша лайка бизанед. овозот пастай ака. чӣ ба овозон буланда, ку ба худом ха баланд гап задестам, ки ба фикри ман мегӯм ҳамсоё набироям биёям бигӯянд чӣ гапай, ҳар рӯз ҳама тенҷӣ буд, хаб буд, ин рӯзи хеле гап ча бисёр шид. алло баланд гап зад. охи савол тие радноё гап занам, савол тиен. ин ҳамин лайкҳо систан одам несте, ҳама рафтесте ба худо. бародарон мезанем лайка, кадоме ки назадаст бизанед лайка, поделиться кунед, имо вайбер ватсап любой ҷода поделиться кунед. оиди конкурс кадоме жилани дошта боша, медрояд хаёру бародарои шумо ягон кас. призора бугу чӣ ҳаста бародарҷон, ина ҳози призора ман мегӯмад 5 мошинае бугу призора ҳози 5 мошинае бародар, ята Порша, ята дига Ниссана, ята Мазда, ята Opel Astra, 40 дона конверти 5000 рублаи радной, 40 дона, 20 дона конверти 10000 рублаи, 30 дона конверти 3000 рублаи, 10 дона, 20 дона телефонай, 10 дона ноутбукай, ята суперпризай бародаро 100,000 рубл, суперпризам беҳтаринай 100,000 рублай. кадоме бо билети бисёр мехара 50,000 рубл мебарад. кадоме да билети бисёр мехара, мо ҳаминҷа нигаҳ мекунем билетҳоро,
ҳамаша бо видео мекунем, хеле факт доказатель истоа ки наган ки ма бисёр билет харидагим, иш нагам ма билети бисёр харидагим. ҳамаша чиста хойдавӣ мекунем. ҳамун рӯзи бозӣ муайян мекунем, кадоме билети бисёр мехарад, соҳиби 5000 рубл, 50000 рубл мешавад. билетҳо ҳам қимат нестанд, билетҳо ҳам 1500 чие. Салом ҳоҷӣ, куҷо даҳӣ? Чандта боша? Чӣ? бародарҷон, чандта боша? Бисех чандта билет бисёр соҳиб мешавад. бародар, иш ҳақиқи зависит аз тақдиру насибот мекунад. Чандта билете мехарӣ, тақдиру насибот ҳамн барабан атово метиҳем, ҳамин дуруни барабан мо мегирем билет, ному фамилия кадоме бирояда, ному фамилия кадоме бизана. 50 билет чӣ? 50 билет гирем. гап нест брат, охи чанд билете мегирӣ, ин зависит аз насибу тақдири худат. Насибу тақдир боша ҳама як мешавад брат. мезани яке 50 билет даҳа 5-6 та ҳамин 5 мошина мебирӣ. ин зависит аз насибу тақдир мегирӣ ки намебирӣ. ин маҷбурӣ нест бародаро. насибу тақдир, таваккал ба худо мекунӣ. ин ҳамин хеле мегирем, як гап хеле осониш ман бигӯм. ин 3000 одам пул ҷамъ мекунад, 136 одам соҳиби чиз мешавад. ҳамин чизое ки конкретно салом алейкум, салом алейкум, билет гирем мешавад. ва алейкум салом, билет чӣ ба намешавад? Билет бигирӣ мешавад 100% бародар. онҷа видео партофтагим, видео даҳам номери чӣ WhatsApp, Сбербанк, нархи билет ҳамаш навистагия бародарҷон. хай агар жилани боша, ҳамун таги видеода бинависем ки хай конкурс кадоме жилани дорада, хеле жилани дошта боша, бинависа ки хай я видеоча, я видео обзор мекунем 5-2 минутара, нарх пархи билетҳоро ҳамаша мегем. чанд дона билет дорӣ? 3000 дона билет дорам бародар, 3000 дона билет дорам. ҳозир почти да як где-то 60-70 таша фурӯхтагием, точно намедонам. билетҳоро ҳарҷо фурӯхтагием. билетҳо ҳарҷоам. бародарон, навдурмадагиам лайкам мезанем, беҳтарини зури зур мешавад радноё. чанд билет дорӣ? билет 3000 дона билет дорам, нархи билет 1500 рубл. радноё лайкам мезанем, девона мешавад, зури зур мешавад. радноиҷон, парвез кор дай. чанд билет? 3000 дона билет бародарҷон, нархи билет 1500 рубл. 136 та приза бародаро, 5 та призаш мошина Porsche Cayenne, Nissan Almera, Mazda 6, Opel Astra. 5 мошина шумо вибират мекунед, ё Toyota Corolla, ё Hyundai Solaris, ё ки Kia Rio. ҳамин се мошина як мошинаша вибират мекунед. чӣ аз 1 то 1000? 1 то 1000? билет ҳарҷо радноё, билет ҳарҷо. 1 то 3000 билет, 1 то 3000 ҳарҷо фурӯхтаги билетҳоро. мо мебинем кадом билети ҳамин ҷош холӣ боша бародаро, роӣ мекунем. ҳамада кадом билети холӣ боша ҷош роӣ мекунем, кадоме билетгир боша. лайка мезанем радноё, лайк як мехеза, беҳтарини ака зинда бошӣ ба пеш. бародаро, ин брат гапи беҳтарин гуфт. дар имо, вайбера, ватсапа, дар любой ҷо поделиться кунед. кадоме бо канал дошта боша, сообщество кунад, ба худо беҳтарин мешавад. хай бародаро, бисёрш ҳамин ранги мавари сағирои камбағаланд.
мегирад билет мезанад соҳиби як мошин мешавад, соҳиби 100,000 мешавад, соҳиби инам хеле сумо мешавад. Чия камай як камбағал бо соҳиби пул мешавад. инам хел бародаро хай дастгиричаи мошинӣ мекунем, зури зур мешавад братанон. хай навистаам гире бародаро, худ чӣ гап мешавад? Я навистаам гире я чақ чӣ ин бозӣ туфтела нест, бозӣ ростае. О бародар, бозӣ ба дараҷаи олиш ростае. Рӯзи бозӣ бо дар кор шавад, жиланит бошад, бозира меои ай пешинам хел мебинӣ. бозӣ ягон ҷои фанкунӣ надорад бародаро. Ман кира фан мекунам? Мана пашти манам дар ҳамин таганский рият мана бисёри одам мешиносад. ман аим гирду ваноҳам, аим гирду гӯшам пашти 30-40 билет ма гирифтагиам бачаҳо. ман ваёра чӣ хел фан мекунам? И конкурс монкурс хеле ҷои фанкунӣ ҷои ягон чӣ надорад бародаро. аин билета мефурӯшем, билета фурӯхтем, рӯзи конкурса мемонем, кадоме жиланкаш бошад то 10-20 нафара мо файрод мекунем. кадоме жиланиш бошад меояд бозира ай пеш тамошо мекунад. чӣ ҳамин о брат, чӣ ба ҳақиқат надорад? бозира ай пеш меои тамошо мекунӣ, ҳақиқат чиа мебинӣ бародарҷон. мебинӣ ки чӣ хел як одами камбағала, як одами средня, як одами боя, як одами кадоме боша дар насибу тақдираш чизе боша мебирад. чизча мегирад, призча мегирад, меравад. мошинорам бошанд, ҳамин хела ҳамин зади мошина биридӣ, ҳамунҷода бошӣ, саҳарша мерем, мошина данӯ дар формит мекунем, мошинта мегирӣ бародар мерай. далши мошина данӯ дар формит кардем, дигар далши чӣ коре мекунӣ намекунӣ, мефурӯшиш, мепартоиш, иш проблемаи шумо мешавад, чӣ кореш мекунӣ намекунӣ. ё аллоҳ. бародарон навдирмадагиҳо ҳам медироем, ба худо медироем, як 20-30 нафар мешавем, мебироем, ҳам лайка бизанед, алка нестай ба худо. ҳамин лайкзаниам ягон конкурс нестай охи бародар, ягон сум пуми шуморо намегирем дар лайк. лайка бизанед, як лайк бихеза, як 200-300 шава, як поделиться шава, мардум бибинанд ки ҳамин конкурсам дар Екатеринбург мекарда будастам бачаҳо. бо як камбағал соҳиби як чиз мешавад, соҳиби як мошинае, як поршае. ҳамин порша не ки кадоме бизанад кайф мекунад. поршда гап нестай. ҳамаи эфирҳо ҳамин хел бихезанд, хатия би ҳар рӯз 100таи лайк шавад, лайкҳо 100та шаванд, 50 боло шавад, ҳамин хел 100-150 та лайк шавад. ҳар рӯз дар ҳамин канал мо ҳамин дигар эфир мекунем, насиб карда бошад иншоаллоҳ ба хости худованд. мо дигар ҳар рӯз дар ҳамин канал чақчақ мекунем, шумо ҳамин ҳолу аҳволи конкурс бохабар мешед. гап нестай лайка буги гап нестай брат, 1 соат қадима чақчақ кардӣ нарадной ҷон ҳози лайка муди, ҳамун лайка бизанӣ барвақта хеле бо 10-15 нафари дигар бидрояд тамошо кунад, зури зур мешавад. бародар ина ҳози призоро баланд гап мезанам. дар призо ина бародаро 136та призай, 5таш мошинай. Porsche Cayenne соли бароришаш 2007 бародар. Mazda 6 соли бароришаш 2008 бародар. Nissan Almera Classic соли бароришаш 2008. Opel Astra соли бароришаш 2007 бародар. хай панҷум мошина гуфтам ки шумо вибират мекунем бародаро. 40 дона конверти 5000 рублаи радноё, 20 дона конверти 10000 рублаи радноё, 30 дона конверти 3000 рублаи, 20 дона телефонай бародаро, 10 дона ноутбукай, 10 дона ноутбукай, якта суперприз 100 000 бародаро, 100 000 рубл суперпризай. номи кадомеда биғалтам 100 000.
плюс и бародаро кадоме ки билети бисёр мехара 50,000 рубл приз 50,000 рублам мебараям хел. бача мо чӣ нависнага бародар охи конкурси парвиз нест конкурси ма хеле бовар маълим созая ба фикрам шумо бисёр чи бисёр так эфир кунем ки одамо охи гап нест ин ҳами якум рӯзай бародарҷон эфир кардем ина охи ба худо бовар мекунед радио ин ҳами ҷавози ман нигаҳ дорам гудета як 200 одам зиёд дурмадагия лайка би 38 лайка ба худо инами агар ҳами 200 одам хел бихатия би 100 одамаш лайка бизана ҳар рӯз уси беста дар кор шава ба худо ҳар соат барои одамои ҳами бекор ҳар соат эфир мекунам чақчақ мекунем бародаро дар канали ма конкурс кардаистам просто дар канали ҳоҷӣ ма эфир кардаистам канали ма бародаро жалб задагиян жалбаш мумкин ки ҳами ягон то ахирои моҳа ҳуй шава барои ҳамон қарар дар канали ҳами бародар конкурс мекунем бародаро лайкҳоро мезанем хай жиляни мо мебинем ҳами 46 000 подписчик як хатия бияд 10 000-ош ҳами моро поддержка намекунад конкурса бача 10 000-ош хайна 36 000 дигаш майли ҳисоб намекунем 36 000-ош 10 000-ош ҳами бидроя тамошо кунад гапи дигарай бародаро 5 мошин як инфинити мо я инфинити бимонам охи инфинити мо ака мошиноро га паросш мондагием ҳамин порш каинам порша мошинчаи хуба мошинчаи беҳтарина салом алейкум сӯзи салом алейкум сӯзи духтари хулла анаҳа чӣ бародаро хафа наша кадоме хай жиланка надора ҳамо сурат данависта агар ҳамо ковери видео мебироя надроем бародаро дар кор нестаям хеле гапҳо охи мана канали худам боша ки ман дигар хеле гап занам бародаро канали ҳоҷия хай чӣ дар кора бародаро кадомеро намефора илтимос мекунам ина як бори дигар кадомеда намефора ҳами конкурс илтимос даже тамошо накунед даже лайк намонед даже ҳами ягон чизам нанависем тамошоам накунем бародаро кадомета намефора хафа нашем бародаро кадоме жиляни дошта боша бидроя тамошо куна бародаро конкурса дигар далши видеошта ман кор надорам хафа нашем бародаро ягонта салом алейкум ака сӯзи ҷой ва алейкум салом бародар созум тенҷум дар екатеринбург брато кадомета нафора гапҳои қабеҳ нанависе бародар рост охи чӣ дар кораам хеле гапҳо бародаро даже ба худо хай чӣ дар кораам бигилай карадной салом алейкум ғарибон тв ва алейкум салом ғарибон тв гап нестай раҳмат барои лайки мондагӣ зинда бошӣ бародарҷон гуфтем як видеоча кунем як чақчақ кунем хай канали акай бародарай 46 000 подписчик дора наход ки ҳами 46 000 ҳами 3 000-ош мода надроя тамошо накуна бародаро ба худо ҳам қабо ҳамон як хелаш медро як гапҳои бесеб чӣ дар кор нестай бародаро мо ҳамамон тоҷикем ман ба фикрам ягон узбак ягон қирғиз мирғиз ягон калазар малазар нестем ки хай ягон гап бигӣ ҳама тоҷика ҳама баробарай бародаро як кас мебира хирсанд мешава бародар кадомета намефора тамошо наку бародаро надроен охи ҳами диди конкурсай надро бародар на сари хта вайрон ку на сари мара вайрон ку аҳамият нади братина
آخه اهمیت نمیتی برادر، آخه کانال اینه برای برات بو خفه میشه، بعد میگه قدی پاپیز چیکو من خیلی گپ زدی و خیلی من گفتم که در کار نیست برادر کدام ولی من ای جوز می نویسم هم کوری ویدیو دا می نویسم کدام خواهشی کنکورس نداره ایلتیموس نه لایکش در کارای نه подписаться در کارای برادر نه تماشا کنه. سلام علیکم اکا. و علیکم سلام فضل‌الدین. و علیکم سلام. بازی کجا میشه؟ ردنایا بازی در یکاترینبورگ میشه. بازی در یکاترینبورگ میشه. این بلیط را بگذرونیم فروشیم خطیه بیاد دوانیم هزارش از زیادترش فروشیم روزی بازی را انیق میکنیم کدام وجلانی داشته باشم یا بازی tam بشینم بازی را تماشا میکنه ای پیش یا که در همین کانال پراموی فیلم میکنیم بازی را هم خیلی میدروین همه کسا تماشا میکنیم بازی در یکاترینبورگ دا سلام برات نو اومدیم گابزان پریزوتا گاب نیست برادر اینا همین لایک بزنه کدام نو در مدگاه لایک التیموس میکنم کدام جیلانی کنکورسورا لایک شپلق شب میکنم زوری زور میشه در کنکورس ما برادرها 136 تا پریزای 5 تاش ماشین یا تا پورش کاینا سالی برارش 2007 یا تا ایگه نیسان آلمیرا سالی برارشش 2008 یا تا مازدا 6 سالی برارشش 2008 یا تا دیگه اوپل استرا سالی برارش 2007 یا تا کیا ریو یا تا خوندای سلاریس یا تا دیگه تویوتا کارولا ای همین سه ماشین یا تا ویبیراد میکنیم برادرها میمونیم بعد 40 دونه کنورتی 5000 روبلای 20 دونه کنورتی 10000 روبلای برادرها 30 دونه کنورتی 3000 روبلای 10 دونه کنورتی 15000 روبلای 20 دونه تلفن برادرها 10 تا نوتبوک های یک تا سوپر پری 100000 برادرها کدام پلوسی بلیت بسیار میخره 50000 روبل میبره کدام بلیت بسیار میخره 50000 روبل صاحب میشود برات پریزو چی ها برادر نه پریزو را با فکرم که پریزو را گفتم 136 تا پریزای برادر جان ولی با نشدی پریزا هم بود یا ویدیو چه میکنم ممکن که پگاه یا ویدیو چه میکنم خیلی همه پریزا را پادروبنی می نویسم هم کانال دا پارت افتادگی بودم یا صورت پارت افتاد بودم همین نشد پریزا همه پریزا نویستگی بودن درشه این هم خیلی برادرها خواهیم لایک هم میزنیم لایک بزنه یا 100 تا شوه بهترین میشوه بخدا خیلی بمب میشوه ما گفتیم 2-3 ساعت قطعش ما چخ کنیم همین لایک بخیزه یا 100 تا شوه چند بلیت مانده است چند بلیت مانده است این چندم بازی تای برادر حالی یکم بازی ما اینا بازی را ما نو سر کردگیم پیلوس میلوس ایسوسو یک 80 تا بلیت فروختگیم برادر جان 3000 دونه بلیت داریم بازی را گده تا یک 3 روز چیت سر کردیم 2 روز 3 روز چیت در مبین هم 2-3 روز یک گده تا دروغ نگم یک 80 تا پریبلیجیتیل نه 80 تا هر جا بلیت را فروختگیم بازی در کجا میشه برادرها بازی در یکاترینبورگ میشه بازی در یکاترینبورگ میشه لوبای آدم میتونه بیا اشتراک کنه تا 10 نفر 15 نفر برادرها شما خواهش میکنم هر خیلی گپ نزنین ما تو چیکن نفرتان لایک بزنه بروین باشه گپ نیست غریبان تیوی بخدا خیلی گپ راستش نمی میدروین یا خیلیش هر خیلی گپ میزنن کو بخدا دیگه همین نمیفورد یکون چی من میدرم همین دیگه کنکورسور همه بینم بخدا خیلی 2000 подписчик چیک دارن 3000 подписчик چیک دارن подписчик چیکار همه بینی یا نمود پادشکم میکنن یا نمود چی میکنن برات با پیش این خیلی کنکورس که ما دستگیرید میکنیم ما 20 تا بلیت 30 تا بلیت میخریم نخرن هم خیلی گپا میزنن یا خیلی آدمای خودمون بخدا یا گپای میزنن که اگه بلیت هم نمیخری برادر در کار نیست خیر نه بلیت میخری نه یگان چی در کار برادر هم خیلی گپ چپی
гапу чапи зиёдӣ накунен, охи дар кор нестад. Ягон кас суми зиёдтито намета, на шуморо, на морам. Як кас ақурат кунад, ягон кас ягон суми зиёдтиш намета. Чи реклама бозӣ дар канали хидмати бародаро ҳозир як секунд ки зарядам телефониш тамом шуд. ҳозир як секунд чи реклама бозӣ канал кун кардам канал. рӯзи бозӣ аниқ бародар, ҳоли рӯзи бозӣ аниқ нестай. рӯзи бозиро аниқ ҳамин шумо мекунед. ҳамин билет чанде? 20 баровар адно ё билет чанде? 20 баровар рӯзи бозӣ аниқ мешавад. ягон ҷои чизеш нест. ҳамин билет хатияб 1-2,5 зиёдтар баровар рӯзи бозӣ аниқ мешавад. ин мазам 100% радно. Чӣ мурад маза нест? ранги бародарҷон, мазам 100%. охи якум бора бо дар канали брат гап задестем. хеле бисёри одамо ай 100 нафар 10 нафараш мефаҳмад озим бародарои мо. 90 тайдгаш мега чӣ кориш мекунӣ, кияй чияй, бозӣ куҷода мешавад. бозӣ брат анҷом, бозӣ дар Екатеринбург мешавад брат. ё ҳамун лайка бизанен, лайк ягон сум наместа бародарон. нашод лайк ман сум намепурсам. лайка бизанед, кадоме билет хариданӣ боша. ҳамҷа номеромонам монда ки номери ватсап Сбербанк ҳардуш якай. пеша и як видеои дигари буд, кадоме жилянка боша у видеода медроя. ҳамҷа номеро навистагиам ватсап ва чи Сбербанк. метавонед ки ҳамун номеро занг бизанед, билет бихаред. лайка ҳатмӣ монен. рост лайка братанон монен. гап неста қаб лайка. гап неста бародарои қариб 250 нафар, қариб 40-50 нафараш бародарои мефаҳмидагиам ки мефаҳмам ба худо. ҳамин худшон лайка мезананд, чақчақ мекунанд. ба худо иам як давлата, як пешравия. гап неста лайка бақав. мо мегӯем ки нашуд ҳамин конкурс чахчах силката пато мошинота бинем. бародаро канали мада ҳозир инамеча силкарама чихелаича бидром патом наметунам гапа ростиш наметунам. бародаро кадомет ки мефоратон ки мошиноро бинед, канали Саид ТЖ мезанед. дар ҳамун болоак конкурс навистагӣ Саид ТЖ мезанед, рост медроед. ҳамунҷа 10,000 подписчик дорам. 10,000 подписчик дорам. ҳамунҷа медроен. мошино ҳамаш ҳамунҷа даастам бародаро. видеорам 1-2 рӯз шуд партофтакам гапа ростиш. ваҳдат нести. не бародар, ай ваҳдат нестам. ай кӯйбешам. чихел мошинота бинем. бародар ҳамин канали Саид ТЖ медроед. канали Саид ТЖ англисӣ қатӣ Саид ТЖ мезани медрой. силкаша парто. охи радноиҷон чихел силкаша гапа ростиш. имрӯз як телефон айда дастам таши дуюм телефонам нагирифтам. не метавонам хеле копия кардам метавонам.
ҳозир буром трансляция мебара охи. ман ҳамаҷо чӣ хел худам бинависам. раҳмоналӣ саидов салом призота мегуфтӣ. ва алайкум салом братҷон, аввал лайка бизан, ай боло бигзар, жилянит боша қатимо чақчақ кадаам бигирад ноҷон. 135 призай бародарҷон, 136 астағфирулло. ята порш каенай соли барориш 2007 брат. ята дига Nissan Almera соли барориш 2008 рад ноҷон. ята Mazda 6 соли барориш 2008, ята Opel Astra соли барориш 2007. панҷум мошина бародаро шумо вибират мекунед, шумо панҷум мошина вибират мекунед. 40 дона конверти 5000 рублай радноё, 30 дона конверти 3000 рублай радноё, 20 дона конверти 10000 рублай, 10 дона конверти 15000 рублай, 20 дона телефонай бародаро, 20 дона телефон, 20 дона компютерай, 20 дона ноутбукай, ята суперприз 100 000 рублай. кадоме ҳама билети бисёр мехара 50 000 рубл мебара. Просто так 50 000 рублара кадоме билети бисёр мехара мегира. ин ҳами хай бародаро. о бародар охи ай призи бисёра 136 та приза акиҷо аз ёд шу мекунӣ инами пешимда. ҳамин мошиношам медонам нахаду аки хеле призои майдачайдаша медонам ҳамашао, просто инами 20 дона 30 донаша мегум перепутат накунам шумода 40 дона например конверти 5000 рублай хеле саростима мешавам, мегум 30 дона конверти 5000 рублай ба баъди хеле дилавза гапи безеб мешавад. 40 та 5000 рублай, 30 дона 3000 рублай, 20 дона 10000 рублай бародаро, 10 донаи дига 15000 рублай, 10 нафар соҳиби 15000 рублай мешавад. 20 дона телефона. о брат саршид бидро ба худои хеле корбон нахне, бидро ин ҳамун лайка шапалоқ хати бизанед, беҳтарин мешавад конкурса. мо ҳам камтарак пеш барем бо дастгирии шумо. ҳамин лайкҳои шумо ҳамира муайян мекунанд, мефаҳмонанд мана ки конкурса бикӯ. ҳамин лайки набоша мегӯянд накунаш накун. заробдин о чӣ ба неста аниқ ҳамин чизо ҳаста гарантиш қатӣ. агар бовар накунед ман ҳамин билетҳоро мефурӯшам, рӯзи бозӣ меоед хеле айд пеш бо дар кор шава кадоме ки чиста бозӣ профессионал немегзара. бозӣ профессионал немегзара, ҳамат мебинед. жиляни кадоме боша меояд бозиро айд пеш тамошо мекунад. гап нестай заробдин оли биханд оли биханд. эфира я имо пимо дарои ки братанов роиш ки радноиҷон исӯзу бачаҳо бояд тамошо кунанд. ба худо ай 200 нафар неми 43 та лайкай ҳозир 6 нафар қатимон истода. мадад билет дар кора чӣ хел бихарем. радноиҷон гап неста ти ҳамин сухан киду билет бигӯ ман 4 билетит метинем братанҷон. билет ҳамуҷа уна номери ватсап қади Сбербанк ҳардуш ягай номер навистагиай билета дар Сбербанк мепартоӣ, дар ватсап чек шароӣ мекунӣ, номта менависӣ, тамомо билета мобайни ҳами дер мобайни ягон 4-5 соат билета роид мекунем. ихел агар хонада бошем автоматически сразу роид мекунем байни 10-15 минута. медонӣ
چیره من یگان چیره نمیدونم برادر جان وعده چی وعده معده یگان چی نکردم لایک بزنی 8 نفر لایک بزنی بگیرین آخه 50 بیلتی بگیرین که چی گپ میشه هیچ گپ نمیشه 50 تایی بگیرین اگه شما بسیار دادم سومداری میدونم همیشه بعد میدرین من پریکول میکنین 50 تایی بگیرین 100 بیلتی بگیرین هیچ کنم میکنه آخه ما از صغیره کم بغل هیچ که 50 بیلت گرفتی میزنی یک پرش که اینه میگیری سواری میکنی میکردی آوازات پستن رتن جان آوازان بلندن کو چند تا بلیت برادر جان 3000 دونه بلیت 3000 دونه بلیت آوازات پست سلام علیکم برادرها زنگ نزنه تیمور سازی زنگ نزنه که من گپ زدن نمیتونم افیر دایم تیموز کدام تماشا کدسته باشه زنگ نزنه من از اگر بردارم قد شما گپ زنم میگره آبشی برادر جان 3000 دونه بلیت برادر رو لایک هم میزنیم نودرمدگی بهترین میشه بازی در کجا در کدام شهر رادنوی جان بازی در یکاترینبورگ بازی در یکاترینبورگ آبشی برادر بازی در یکاترینبورگ سلام و علیکم سلام پریزا برادر جان حوز اینا چق میکنم خیلی بود روی 10-15 نفر شد همه پریز بکن من پریزا را چق کنم برادر جان هم میدروین 2-3 نفر می نویسم برادر ها بعد من پریزا نمبر میکنم بعد میبروین میروین یک خیلیش میگه ما را جواب ندادی گپ نیست برادر جان یه مینوت 2 مینوت طاقت کنیم من سبشنی شما را بخونم با همین 2 مینوت 3 مینوت بعد من همین نمبر میکنم پریزا را همشا چند پریزا 136 تا پریزا انیق چی همه ماشینا هست ها برادر جان انیق هست ماشینا همش هست ماشینا در یکاترینبورگ برادر جان پریزا پریزا نمبر برادر جان این آوازی پریزا را نمبر میکنم یا تا پورش کاینا سال باروش 2007 یا تا دیگه نیسان آلمرا یا تا دیگه مازدا 6 یا تا اوپل استرا پنج ماشین ما برادر جان شما ویبیراد میکنید 5 ماشین گوش کنید یا تا کیا ریو خوندای سالیاریس یا تویوتا کارولا ای همین 3 تا ماشین یا تا شما ویبیراد میکنید بعد برادر جان 40 دونه کنورتی 5000 روبل های 30 دونه دیگه کنورتی 3000 روبل های 20 دونه کنورتی 10000 روبل های 10 دونه دیگه کنورتی 15000 روبل برادر 20 تا تلفن های 20 تا تلفن سامسونگ A10 میشود یا که ردمی 8 پلوسی 10 تا نوتبوک های برادر یا سوپر پریز های برادر یا سوپر پریز 100,000 روبل کدام بلیتی بسیار میخره صاحبی 50,000 روبل میشه بلیتی کدام بسیار باشه اینا برادر با چق نکن پریزا اینش کدامش شنیده پریزا را پریزا نمبر کن لایک ها را شما بزنید برادر ای شما همین لایک میرود تمام همین لایک هم میزنیم تمام ماشین بریدیم پوش میتی گپ نیست برادر ماشین بریدی پوش هم میتونید برادر جان بفرد بازارش میداری بازار در چند سمین ارخش کن یا بازار دم میفروشیش یا ما پوش هم میتونید برادر جان هیچ یعنی خودت فرق نداره برادرها لایک ها را میزنیم همین لایک های از 100 تا شوند بهترین میشه اما میگیم همین یک دیتا 1 ساعت 1 نیم ساعت دیگه افیر چکنیم همین افیری ما 100 تا لایک بگیره که همین حاجی ببینه کیف کنه بگه که نتوری ماشینه را بریدیم پولش هم میتی پولش هم میتیم برادرها لایک ها فراموش نمیکنیم کدام اگر возможность داشته باشه با ایمو وایبر واتساپ поделиться کنه بهترین میشه کنکورس ما در یکاترینبورگ میگذره گپ نیست گپ نیست گپ نیست
гап нест дастгирӣ мекунем. гап нест брат, зинда бошӣ барои дастгирии бахто беҳтарин. инами ҳозир бовар мекунем ки дита як таи 200 нафар зиёд одам дар мадракияй я хеле шаҳр як гапҳое менависем, мегӯм охи бародаро кадоме маъқул несте, хеле нанависем, дар кор несте. хай бидро агар ҳамин жиланит боша я лайкака биҷа остаҳак бибро, ягон кас хитт намекунад ки и лайкам я пешравии мо мешавад. чӣ хеле меган ҳамин занака лавсрахкнакш лайка ютубш. ҳамин ютуб да лайк боша видео беҳтарин аст. лайк набоша ку тамом видеоира ягон одами хеле типа қадр намекунад, типа тамошо намекунад. бародарҷоно илтимос занг назанед дар вақти эфир. илтимос мекунам, илтимос эфирда вообще занг назанед бародарҷоно. баъда эфир чақчақ мекунем. бародарҷоно саҳар занг бизанед. на саҳар ман то соати 3-4 бекорам, кор мерам, корда мешинам, любое время занг бизанед чақчақ мекунем бародаро. ака чиз худа конкурс билет бигирем. чи ака бародарҷон конкурс ба дараҷаи олиш чест наеб. бародарҷон ҳамин билетҳоро мо фурӯшем. агар дар ҳамин шаҳри екатеринбург бошӣ миёй бозия нахели ай пеш тамошо мекунӣ. мо имина барои ҳамин гапҳои шумо барои ҳамин якум бора конкурс кардастем як ҷойра мегирем ки нахели зали калон боша ки хеле минимум я 50 нафар бидрояд тамошо кунад. миёй бозира ай пеш тамошо мекунем бародарҷоно. конкурси мо просто якумай хатия би дуюм сеюм конкурс мебуд. ба худо любой ҷора любой нахели заведения калона мегирифтем ки хеле бидроян ҳама тамошо кунам. конкурс обязательно честная бародарҷоно. ман чӣ шуморо фан мекунам, ман ягон ҳама мара мешиносад ҳамин екатеринбург таганский ряд қариб 50% зиёд мара мешиносад. ман иқа одама чӣ хел фан мекунам бародаро. бестен хитон як фикр кунед амира. хеле одам дар ҳамин канал ҳаст, аҳамият наде. рост хай ака бародар ҳеҷ кона мекунад. ҳақорат монам кунад мо мегем ака гап неста, ҳеҷ кона мекунад. чӣ гуфта метавонем, мо ягон гап гуфта наметавонем. кадомеро жиланиш неста бародаро тамошо накунед, лайка бизанед, остаак биброем. кадоме жилани дошта бошад надошта бошад бидроен тамошо кунем, пешравии мо мешавад бародарҷоно. бо лайка фуромӯш накунем бародарҷоно. бо чӣ братҷон гап зан гап неста. ҳоҷира ма занг мезанам оли мепирсимуш нашуд и гапҳои шумоам ба худо туғрия хай мепирсимуш мегумуш бо ягон видеоча мекунам мепартоя нашуд ҳаҷравӣ. общий билето чанд таҳан? общий билето бародарҷоно саростима наше бародаро лайка бизанед, хеле хатия агар жиланидо боша 5-10 минут бестен камтарак чақчақ кунем, резка надроен наброем бародарҷоно. общий билетҳо радноиҷон 3000 дона билет дорум. 3000 дона билет дорум. почти где-то як 60-70таша ҳарҷо фурӯхтагием уже. шумо дар кадом шаҳри россияем? бародарҷон мо дар екатеринбургем, дар свердловский областем бародарҷон. бозиам дар свердловский област мегзара иншоллоҳ. билетҳоро фурӯшем, бозӣ мегзара. салом ака. во алейкум салом. дар амони худо барори кор. гап нестай бародар, анам хеле братҳо бошанд, анам хеле шерои нар боша ки ҳамин хеле вақти бирмаданаш боина хеле як хайрихиш кунад биброя бирава. бародарҷон зинда бошӣ, соҳу саломат бошӣ, дар ҷое бошӣ набошӣ. мурод гап нестай брат, муродҷон зинда бошӣ. лайка задам ака. гап нестай шери нар, лайка зада бошӣ. 100% туғрия. савол дошта бошӣ, савол бидӣ бародарҷон. дар канали мо бародар конкурс рафтаст.
ма да Екатери гап нест да чи ихтиёр гап нест братанҷон да Екатеринбург бошӣ 100%. мо ҳам дар ҳамин ҷоем дар ин тарафҳои Таганский риядем бародар. бародарҷонам лайкам мезанем, лайка хатяб як 100-ш мекунем, бомбаи бомба мешавад. чанд сум бародарҷон? Билет 1500 рублай, билет 1500 рублай бародарҷон. номери WhatsApp Viber навистагия ҳамун видеои дигаринда гапа рост шумо ба як телефоном диемги телефона ҷои корда фаромӯш кардем бигирем биёем камтарак номер помермонад ҷа бинависем қоида фиш кунем хай якум рӯза мешава ҳар корш бародарҷоно. мо қабоварӣ надоштем қашидем, мо конкурс кардани набудем, конкурс шуд бародарҷоно, ҳамаш пешравия бародарҷон, ҳамаш мешава пага насиб карда бошад. видеои конкурсам ҳастай, да ҳамин каналам ҳастай, да канали Саид Тиҷи ҳам ҳастай. да кадом шланка дошта бошад медрои видеои конкурсро тамошо мекунед. номери билет чи номеро навистагиан, номерои Сбербанк, номери WhatsApp ҳамаш навистагиан, метавонед ба ҳамон номеро занг бизанед, метавонед ба ҳамон номеро билет бихаред. билета хариди да WhatsApp скриншот мекунӣ, роӣ мекунӣ бародар, ному фамилиятам менависӣ. мо билета максимум через ягон ним соат роид мекунем. агар дар кор бошем, корда бошем, инами бегаӣ мешавад, инами бегаӣ мо бекорем. ай кор мегардем меоем бародарҷоно, инами билет нависӣ мекунем, билета менависем, шумо дар роӣ мекунем. бародарҷоно дар кор шавад бо билетҳоро ҳамаша қоидавӣ. ман аввал подписатсия кардам, лайка задам, ба дигар бародарҳо огоҳ шаванд. гап нестай братанҷон, лайка задӣ, подписатсия кардӣ, гап нестай. зинда бошӣ бародарҷони ман, зинда бошӣ, гап нестай. лайка бимонед туғроя. ҳоҷӣ дар ки ҷой бародар, ҳоҷӣ дар ҷои корай радноиҷон, ҳоҷӣ дар ҷои корай. мумкин ки ягон ним уже ай коршам бармадагия раҳда омадестай. чи якбората иқа қимат бародарҷон, ина худат бес фикр ки мошинора фикр ки бо панҷи мошина ман гуфтаистам ки панҷи мошина ё Toyota Corolla ё Hyundai Solaris ё ки Kia Rio, ай ҳамин сета якташа любойша вибират кунем, ман мемонам ай мошина дар кор шавад. навша мерем ай салон биёбем, ай салон ята мехарем, мошинчаи нормалӣ мемонем. мошиноам гапа ростш, мошиноам хеле мошинои арзон нестанд ки ман хеле мардума фан кунам мошинои 50-100 бошам бигӯм. мошиноам мошинои дастойни кадоме мошиншиносай, видеора мебинам мешиносам мошина. нархи навошам даже мефаҳмам, аз ҷои гапзаниш неста. як бародарҷонон кадоме навдирма аст лайкора мезана бародар. дар куҷо мешава бозӣ, дар куҷо бозӣ мешава? радноиҷон бозӣ дар Екатеринбург мешава, бозӣ дар Свердловский област, дар Екатеринбург. мезанем радноиҳо лайкора бизанем, бихеза ҳамин лайка ман надидим як 100-та шава ки хеле конкретна чахчах кунем. ба худо бародарон медироянд, ям менависанд остаг мебироянд, бо менависанд мебироянд, ё ям медироянд мебинанд мебироянд. бидроем бародаро, билетш чанд пулай? радноиҷон билет 1500 рублай, билетхар бошӣ. агар билета ина номеро оли ҳамунҷа навистагианд, видеои гузаштагида номерои WhatsApp, Сбербанк ҳамаш навистагианд. илтимос оли вақти эфирда занг назанед, баъд ай эфир метавонед любое время занг бизанед. шав ман вообще хоб нестам бароям билет нависира. шавай рӯзай любое время занг мезанед. тоқа вақти эфир занг назанед бародароиҷон. ман дар Екатеринбургам. гап нестай бародар, дар Екатеринбург бошӣ. ина манам дар ҳамин Екатеринбургам. Таганский рияда, қариби Таганский рияда бародарҷон. бозӣ ҳамин бигзара, бозӣ нормале. ҳамин бози якум бозиро хеле ба сари биланд бигзаронем. дуюм сеюм бозида бародаро мумкин ки дига вообще бомба шава ҳамаш. чи билет
чанда общий билетҳо бародарҷон 1500 дона билет дорем, 1500 дона билет дорем. Призои дастҳои ина бародарҷон наомада бошем, я призоро номбар мекунам. ина якум мошинмон бародари ҷон Porsche Cayenne соли барориш 2007, дуюм мошинмон Mazda 6 2008 соли бароришу, сеюм мошинмон Nissan Almera соли барориш 2008, чорум мошинмон Opel Astra соли барориш 2007, панҷум мошина бародарои ҷон шумо вибират мекунед. ё Kia Rio мемонем, ё Hyundai Solaris мемонем, ё Toyota Corolla. ҳами вибири шумо, ҳами се мошин кадомеша вибират кунед, ҳамоша мемонем. Плюси ин 40 дона конверти 5000 рублаи бародаро, 30 дона конверти 3000 рублаи бародаро, 20 дона конверти 10000 рублаи бародаро, 10 дона конверти 15000 рублаи, 20 дона телефонай, 10 дона ноутбукай бародаро, ята суперприз 100 000 рублаи бародарои ҷон. кадоме бой ҳама билети бисёр мехара, соҳиби 50 000 рубл мешавад бародарои ҷон. хай бинависе, чақчақ мекунем, хаб накунед хел. бинависе, ин ҳами приз муриз ҳам майчи қойда вия бародаро. любое время метавоне ки билета бихаре, чек шароӣ мекунед. бизане бачаҳо, бача лайк коли ҳам 53 та нахестад, бизане я 400-500 кунед, сар пар я ҳоҷира вайрон кунем. бизане лайка, бизане лайка шапалоқ шап кунед. бизане я 100 шава, зури зур мешава. кадме поделиться кунабо беҳтарин мешава. Имо, вайбер, ватсап ҳамёда поделитсаш кунед, зури зур мешава. хуб бинависе 6-7 нафар дурмадаги, ягон чӣ наменависа. Екатеринбург. бизанен лайка, бинависе ягон чӣ кадом, агар жиляни надошта боше ҳама хона бигад, эфира бас кунем. ку ягон чӣ бинависе басш кунем ё давомаш кунем бачаҳо. гап неста, билета бихаре, билета бихаре, билета бихаре, хеле 10таи 15таи бихаре, яке Porsche мезане ягонта соҳиби Porsche Cayenne меша, мерай Тоҷикистон. ҳеҷ хеле конкурса ки як бихон. конкурс ина ҳоз ина призоша мехонам бародарҷон. гӯш ки агар вақт дошта бошем лайка бизан, аввал я минутак бестак. салом ака, призо чӣ боша мегуфти? ина ҳози бародаро призора мегум. ята Porsche Cayenne бародарҷон, ята Nissan Almera ҳай, ята дигар Mazda 6, ята Opel Astra ҳай. панҷум мошина вибират шумо мекунед.
40 дона конверти 5000 рублай, 30 дона конверти 3000 рублай, 20 дона конверти 10000 рублай, 10 дона конверти 15000 рублай, 20 дона телефони Samsung A10 мешавад, ё ки жилани ту боша, я та чӣ мегирем? Телефонҳои призоро ку админ. Призоро ина гуфтестам. 10 донаи дига компютера. 20 та телефон, 10 дона компютер, я та суперприз 100,000. Кадоме билети бисёр мехара 50,000 рубл мебара. Немеха призай. 136 та призай бачо. Призо ку админ. Призо ҳами ҷамъ ина призоро гуфтестам ку. се ҳазор дона билетай, нархи билет 1500 рублай. 3000 дона билетай, 3000 дона билетай, 1500 рубл нархи билет. Вали рекордс гап нест, зинда бошӣ, вали лайка биза. Будь здоров, саломат бошӣ. Призо ҳамаш ҳамиҷам, призо да ҳами Екатеринбурган, ҳамаи призо ҳамиҷам бародаро. Ҳами бириди соҳиб приза бириди миёя ҳамиҷа мегири Екатеринбургда. Ягон хеш товорот боша, роиш мекунӣ, миёя мегира. Фарқ надора. раҳмат ака, зинда бошӣ. Гап нестай бародар, призоя мо призои нормалия ки барои якум бора мешава, хай дуюм бор сеюм бор шава. Ҳами якум бор агар конкретно хеле аз души бачаҳо дастгирӣ кунам, бигзара конкурс, течени ҳами ягон 2-3 ҳафта ё 1 моҳ да бигзара конкурс, дуюм бозида иншоалло ина хеле мошинои биқа-биқаист ки мемонем, мошинои конкретне мемонем да, ки хеле мебинем, кайф мекунем худам. хеле дига 5 та мошина, 3 та мошин мемонем, дуюм бозимо насиб карда боша, 3 та мошинои хеле конкретна. Хеле X6, Range Rover, ина хеле мошино мемонем. Да плано ҳастанд, да насиб аст плано да. Ака ҳами якум бозимо хеле ба сари буланд бигзара, да пеши мардум падвадид нашем, ҳами мардум моро падвадид накуна. Иншоалло ки мо да пеши ягон кас падвадид намешавем. Ҳами билетҳоро бихаран. ҳами дувоним 2600-2700 та билета фурӯшем. Мо рӯзи бозира аниқ мекунем бародаро. Якум бозия гап ҳаросташ бомба мегзара иншоалло. бародари ҷон, анами гап иқбол картара иншоалло ки мепардом, пага бо эфир мекунам. Агар жилани шумо боша, кадоме жиланиш боша, ҳами видео меброяд, таги ҳами видеода бинависе ки соати чанд ма эфир кунам. Анами қаша шумо бинависе ки соати чанд шумо бекор мешед. ҳами соатша бинависе, ман медорам ҳамун соат барои шуморо эфир мекунам. Просто як телефон қатъи мозӣ наметавонам дар мадаиҷа, картама монда. Картара мемонем бародари ҷон. Картара мемонем. Чӣ бане? карта да канали инами будрои, канали Саид Теҷе будрои. Канали Саид Теҷе да будрои ҳамаи видеоҳо ҳастанд. буфурат авҷа мебинӣ, карта парта ҳамаш аст. Насиб карда боша, пага иншоалло ки эфира хеле мошна мекунем, хеле телефона да дастмо намехапем ки биларза. Телефона хеле як ҷои конкретна мемонем, дуюмги телефона мегирем да даст, баъд комментариҳои шуморо мехонему, чақчақ айрӯи миллион мекунем бародарои ҷон.
гап нестай. Баъди соати 8 ки бошад, соатҳои 9-ш кунам мешавад. Соати 9-и ровнаш мекунам, тенҷи бад мешавад. кадоме ҳамин нав медрояд, бидроем бародаро, лайкам мезанем. баъд жиланитон боша, хай мара гӯш мекунем. Жиланитон набоша, хай меброем. Окей, тенҷай. бародаро, чикор кунем? 2 нафар мондагием. Эфира бас кунем ё дальше давомаш метиҳем? Одам хай хатя биёяд 10-15 нафар боша. ба худо зури бад мегзара эфири. Хеле саволо падрияд меоянд, саволо ҷавоб мекунем. Вақта намефаҳмем. ба худо хеле одам камай ку минута назарад ҳамқа долгае мерава ки одам бисёр боша, вообще намефаҳмем вақта. медроем хатя би ҳамин лайка бизанем, баъд бироем, зури зур мешавад. ба худо медроян ҳозир як тай 300 нафар дурмад. на лайк зад, на ҳичи, бирмад бирафтаг. ҳамин 57-аш ҳамин бародарое ки мешиносем, ҳамино хай лайка монданд. ҳозир на хай гап нестай бародари ҷон. Ина ҳозир гидета як хай 1 соати дига ина чақчақ мекунем. ҳозир соат чанда? Ина соат 10 мешавад. хай то соат 11-ра чақчақ мекунем. то соат 11-ра чақчақ мекунем ки мебинем ҳамин лайкҳо сатҳ мешаванд ё намешаванд. аллоҳ, худо. бинависем бародар ютубда ютубда медарои аввал эфири худат рафтестай. о бародарои ҷон, ин ҳамин ҳамаш зависид ай лайкҳо мекунад. ҳамин бародарое ки мефаҳманд, ина дурмадан лайка 58-та лайка задан. ҳазор раҳмат бародарои ҷон. ин ҳамин лайка мезанед, одамои нав ютубда медроянд, ҳамонаам медроянд, мебинанд, мефаҳманд. ҳамин лайк чанде кам боша, мардум намефаҳмад. лайк ҳозир ҳамин дани моменда агар ҳозир лайк як 200-300-та мебуд, мумкин ки одам 1000 нафар медромад. бинависен, савол бутен, комментария бинависен, любой чӣ бинависен. ҳамин ҳақорат накунен шид бародарои ҷон. любой чӣ бинависен. бародарои ҷон, охи ҳамин мужикаш мардакаш хеле мефаҳмад, худаш медрояд, лайка мезанад, саволу ҷавоб мекунад. бо ахири бурмаданда мега майли давай братишкаи братани давай мега. душанбе лайка задам. давои лайка задам. айсисер шинохтӣ? ба фикрам ки бародарҷон шинохтамад. зинда бошӣ бачаҳои сисер, гап нестай, зинда бошӣ. хеле лайка бизанед, беҳтарин мешавад. бародаро дигаронам медроянд, мебинанд. суҳбат бародаро оиди конкурс аид. ҳамин конкурси мо 5та мошинак мондагӣ. ҳамин 5та мошинак, якташ Porsche Cayenne аид, ятаи дигаш Mazda 6 аид, ятаи дигаш Nissan Almera, ятаи дигаш Opel Astra аид. панҷум мошина хай шумо вибират мекунед бародаро. ё Kia Rio мемонем, ё Hyundai Solaris мемонем, ё ки Toyota Corolla мемонем. ҳамин се мошин якташа мемонем бародаро. 40 дона конверти 5000 рублай, 30 дона конверти 3000 рублай, 20 дона конверти 10000 рублай, 10 дона конверти 15000 рублай, 20 дона телефонай, 10 дона ноутбукай,
Ята суперприз 100,000 рублай. Ята суперприз 100,000 рублай. Кадоме бо ай ҳама билети бисёр мехарад, соҳиби 50,000 рубл мешавад. ина дига ай иқа приз чӣ мефора бача? 50,000 рубл билети бисёр мехарӣ, соҳиби 50,000 рубл мешавад. Ята 100,000 рублай. Я нафар соҳиби 100,000 рубл мешавад автоматически. Соати чӣ? Сози таға ба пеш. Мишара салом бугӯ. Гап нестай, зинда бошӣ. Шери нар чӣ якум конкурстонай гузаронда. Гап нестай бародарҷон, якум конкурса хай мо ҳам ҳамин ҳичи нагуфтем бародарҷон, ама эфир кардем ҳамин рӯз ҳамин каналда гуфтем кадомеда бародаро жилани боша бидроя тамошо кунад, лайка бимонад. Кадоме жилани набоша хай на ҳақорат мумкине, на ягон гапи пасту буланд бигӯ, на мо шуморо бигӯем. Кадомеда намефора хай бироя видеои дигар хеле тамошо кунад бародаро бисёри одамо мешиносанд ки медроянд. Я нафар например медроя ҳамҷа гапҳои безеб менависад, 10 нафари дига мебинад, хеле дилаш хунук мешавад, мегӯяд ки чӣ хеле дар кор нестаем. Хеле бародаро, мо ҳама тоҷикем охир. гап нест, мишара салом мегӯм. чира нишон дем? Ака 2 ё 4 минут пас призота худат повтор кардан гир. Главни мошинора бихон. Кадоме медроя бина бидроя эфирота. гап нест охи братанҷон, ман ҳамҷа навистам ки 5 та мошин бародарои ҷон, 5 та мошинай 136 та призай бародаро. Porsche Cayenne мошини беҳтаринай бародаро. Кадоме мошина мефаҳмам, ҳамин мошина мебинӣ уже хирд мекунӣ ки чӣ хели мошинай. Mazda 6 ҳам мошини бад нестай бародарои ҷон. 4-5 минут баъд хай кам хундан мегирем, ҳамин одам бисёр шавад беҳтарин мешавад. Ё Аллоҳ, 5 та мошин. ай сисер саломот гуфтанд. ҷиян салом гуфт ай сисер. Тамом кардӣ? Не, биё чикор кунам? Надорам кане. Денҷен дастгирӣ мекунем да Екатеринбург конкурс нестай. Сабр кун, ҳамаш мешавад. Дастгирӣ мекунем. Гап нестай бародарҷон, дастгирӣ кунем беҳтарин мешавад. гуфтумш ин ҳамин ҷа гуфтумш. ман 1 соат эфир чакнам ба тағо қати ҷиян саломат гуфтаста. ҳамин ҷай омадааст ба фикрам гишнаи чӣ хеле ҳастай.
بنویسه که چیکار کنیم. بله. شکرانه خدا الحمدلله. برادرها خیر خودم کم شد با فکرم شب بخیر هم کنیم زور میشه خطیه بیا 15-20 آدم باشه چخ چخ کنی زوره پگه التیماس برادرای جان жилан ютуб боша من медроем илтимос ҳама каса ҳами даромадагӣ баробар лайкам мезанем зури зур мешавад ҳама каса бародаро дар амони аллоҳ бошед худованд соҳқу саломат бошед шри-ланка дошта бошед бародаро билет бихарем номерои ман ҳастанд занг бизанед дар амони аллоҳ бошем бародарои ҷон одамам кам шидисте хатиби 10-15 нафар боша чахчах кунем гу бинависе ягон чику чикор кунем ҳар рӯз эфир кун брат ки билето тез меравад гап нестай братанҷон ҳамиш шумо боше поделиться лайк камонен ку ҳар рӯз ман эфир мекунам бародаро ҳар рӯз усубеста ҳар соатӣ эфир мекунам ба худо ҳар соат эфир мекунам ки тамошо кунем манам ба худо мефурад ки ин билетоинам хеле бомба шаванд хеле 5 рӯза билето бираванд конкурса сразу бигзаронам бо диюмгиша сар кунам хеле мардум бибинад ки конкретна бозӣ честна анами қаша мефурад ки ягон кас ба чишми бад нигаҳ накунад зура гап нестай хоби хуш брат зинда бошӣ гап нест братҷон 5 нафара ба худо инами 5 нафар нав дурмадаги лайка бизанед хай жиланкатон боша беҳтарин мешавад савол ҷавоб оиди конкурса кадоме дар конкурс хай иштирок кардани боша бинависа ҷавобуш метиҳем майли бародарои ҷон соатам худаш ин аст соатам 10 гузашта насиб карда боша пага мо эфир мекунем эфирдан медроем ҳама каса дастгирӣ мекунем дар амони аллоҳ бошед худованд соқи саломатон нигоҳ дорад давай бачаҳои азиз